ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун пешбарандаи рӯзномаи ҷаҳонии обу иқлим эътироф гардида, ташаббусҳои он аз ҷониби кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид пайваста пуштибонӣ пайдо мекунанд. Дуруд бинандаи азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, нашри навбатии барномаи «Раванд» аст. манзуратон. Дар ин нашри барнома тасмим гирифтем қабл аз баргузории конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки охири ҳамин моҳ дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, атрофи аҳамияти ташаббусҳои Тоҷикистон, нақши онҳо дар ҳалли мушкилоти глобалӣ ва интизориҳо аз ҳамоиши дар пеш истода барномаи «Равандро» таҳия ва пешниҳоди шумо гардонем. асри 21-ро аксар муҳаққиқон ва коршиносон асри об меноманд. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ дар баробари пешрафтҳои илму технология ҳамзамон бо мушкилоти ҷиддӣ марбут ба тағйирёбии иқлим, камшавии захираҳои обӣ ва обшавӣ бо сурати пиряхҳо рӯбарӯ гардидааст. ҳолате ки на танҳо ба муҳити зист, балки ба амнияти озуқаворӣ, иқтисодиёт ва зиндагии миллионҳо нафар таъсири мустақим мерасонад. дар чунин шароити ҳассос ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари дорои захираҳои фаровони обӣ ва сарчашмаи асосии ташаккули обҳои минтақа таи солҳои охир дар ҳалли масъалаҳои вобаста ба об ва иқлим мавқеи фаъолу ташаббускорро ишғол намудааст. бо пешниҳоди чандин ташаббусҳои байналмилалӣ, Тоҷикистон тавонист таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба масъалаҳои марбут ба истифодаи оқилонаи об, рушди устувор ва ҳифзи пиряхҳо ҷалб намояд. имрӯз агар ба рӯзномаи байналмилалӣ назар афканем, масъалаҳои вобаста ба об, тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист дар меҳвари таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор доранд. камшавии захираҳои обӣ, хушксолӣ, афзоиши офатҳои табиӣ ва обшавӣ бо сурати пиряхҳо кишварҳоро водор сохтааст, ки дар ҷустуҷӯи роҳҳои муштараки ҳалли ин мушкилот бошанд. дар ҳамин замина ҷумҳурии Тоҷикистон таи солҳои соҳибистиқлолӣ тавонист худро ҳамчун кишвари ташаббускор ва пешбарандаи масъалаҳои обӣ муаррифӣ намояд. пешниҳодҳои кишвари мо борҳо дар сатҳи Созмони Милали Муттаҳид бо пуштибонии густурда қабул гардиданд, ки ин албатта нишондиҳандаи эътимоди ҷомеаи ҷаҳонӣ ба сиёсати Тоҷикистон дар ин самт мебошад. вале суоли муҳим ин аст, ки кадом омилҳо ба чунин мавқеи Тоҷикистон замина гузоштанд ва чаро маҳз ташаббусҳои кишвари мо тавонистанд пуштибонии байналмилалиро пайдо кунанд. воқеан ҳам имрӯз аз воситаҳои ахбори оммаи ҷаҳонӣ, аз гузоришу маърузаҳои созмонҳои байналмилалӣ ҳамаи мо хуб огоҳӣ дорем, ки ҷумҳурии Тоҷикистонро, махсусан пешвои муаззами миллатро дар арсаи байналмилалӣ яке аз ташаббускорони масъалаҳои ҳифзи муҳити зист, аз ҷумла масъалаҳои ҳифзи манбаъҳои оби нӯшокӣ ва пиряхӣ мешиносад, ки албатта ин далелҳо ё омилҳои асосии худро дорад. омили асосии ин аз мавқеи стратегӣ ё мавқеи географии ҷумҳурии Тоҷикистон вобастагӣ дорад. ҳамаи мо хуб медонем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар саргаҳи захираҳои обии кишварҳои Осиёи марказӣ қарор дорад. далелҳои илмӣ ва тадқиқотҳои олимон исбот намуданд, ки зиёда аз 60% обҳои нӯшокии кишварҳои минтақаи Осиёи марказӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккул меёбанд. яъне омили табиӣ, географӣ. дигар омил дар он аст, ки ташаббусҳои пешвои муаззами миллат ин ташаббусҳое ҳастанд, ки кишварҳоро ба ҳам меоранд. сиёсатмадорон, олимон, коршиносонро сар як миз гирд оварда роҳҳои ҳалли мусолиҳатомез, роҳҳои ҳалли манфиатнок ба манфиати табиат ва ҷамъиятро дар якҷоягӣ ҷамъ мекунанд, пайдо мекунанд, ки албатта дар шароити имрӯза, ки танишҳои сиёсӣ байни кишварҳо, махсусан кишварҳои абарқудрат хеле зиёду рӯ ба афзоиш дорад, сари як мизи гуфтушунид, сари як мизи мусолиҳа шинондани коршиносону сиёсатмадорон яке аз масъалаҳои бисёр муҳим мебошад. аз ҳамин нуқтаи назар пешвои муаззами миллатро мо имрӯз дар арсаи байналмилалӣ сиёсатмадоре меҳисобем, ки
ташаббусҳои он кас ба масъалаҳои глобалӣ, масъалаҳое ки ба тамоми инсоният тааллуқ доранд равона карда шуданд. таври маълум аст, тоҷикистон танҳо ба пешниҳоди масъалаҳо маҳдуд нашуда, дар сатҳи ҷаҳонӣ як қатори иқдомҳои муҳимро роҳандозӣ намуд. аз ҷумла даҳсолаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, даҳсолаи об барои рушди устувор ва ташаббусҳои марбут ба ҳифзи пиряхҳо аз ҷумлаи масъалаҳое мебошанд, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ атрофи онҳо ҳамфикрӣ ва ҳамкориро густариш дод. бо вуҷуди ин, дар шароити кунунӣ мушкилоти вобаста ба тағйирёбии иқлим, норасоии оби тоза ва коҳишҳои манбаъҳои обӣ ҳанӯз ҳам нигаронкунанда боқӣ мемонанд. ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон аз солҳои 2000 12 сола пеш оғоз мешаванд. ин ташаббусҳо бори дигар ба ҷомеаи ҷаҳонӣ зарурияти таваҷҷӯҳ намудан ба масъалаҳои истифодаи манбаъҳои табиӣ аз ҷумла обу иқлим мебошад. ҳанӯз аз соли 2003 ки бо қадномаи махсуси созмони милали муттаҳид соли 2003 ҳамчун соли байналмилалӣ, ҳамчун соли оби тоза эълон карда шуд ва мин баъд силсилаи иқдомҳои пешвои муаззами миллат, 10 солаи амал об барои рушди устувор, соли байналмилалӣ, ҳифзи пиряхҳо ва дигар иқдомҳое ки дар самти ҳифзи манбаъҳои табиӣ махсусан захираҳои обӣ равона карда шуданд. ин силсилаи иқдомҳои пешвои муаззами миллат аст, яъне як стратегияи байналмилалиро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ махсусан ба созмони милали муттаҳид дар як давоми тӯлонӣ пешниҳод намуданд ва пешвои муаззами миллат дар ин иқдомҳо бо далелҳои илмӣ, бо сиёсатҳои дурандешона, бо исботҳои илмӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон доданд, ки имрӯз агар мо дар марҳилаи кунунӣ роҳҳои истифодаи оқилонаро пайдо накунем, роҳҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, роҳҳои аз байн рафтани намунаи набототу ҳайвоноте ки дар ин солҳо аз байн рафтан пайдо накунем, мо метавонем ки оқибатҳои зиёди на танҳо экологӣ, ҳатто иқтисодию сиёсӣ ҳам бошад. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки иқдомҳои пешвои муаззами миллат тавонистанд ба ҷомеаи ҷаҳонӣ як харитаи роҳро пешниҳод намоянд, ки дар ин харитаи роҳ стратегияҳо, барномаҳо ва ҳатто лоиҳаҳои бисёр бузурги сармоягузорӣ дар самти омӯзиши манбаъҳои иқлимӣ, дар самти баландбардоштани маърифати экологӣ, дар самти таъсис додани марказҳои байналмилалии омӯзиши пиряхҳо, омӯзиши уқёнуси ҷаҳонӣ, омӯзиши тағйирёбии глобалии иқлим боис гашт. таи 12 солаи охир тоҷикистон пайваста масъалаи обро ба ҳайси яке аз самтҳои муҳими ҳамкории байналмилалӣ матраҳ намуд. дар идомаи ҳамин талошҳо охири моҳи ҷорӣ пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10 солаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор 2018-2028 хоҳад буд. ин ҳамоиш дар ҳоле баргузор мешавад, ки масъалаҳои вобаста ба амниятёбӣ ва тағйирёбии иқлим беш аз пеш ба масъалаҳои муҳими сиёсати ҷаҳонӣ табдил ёфтаанд. интизор меравад, ки дар конфронс намояндагони ҳукуматҳо, созмонҳои байналмилалӣ, ниҳодҳои молиявӣ ва коршиносони соҳа гирди ҳам омада роҳҳои нави ҳамкориро баррасӣ намоянд ва ин ҳамоиш барои тоҷикистон ва умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ аҳамияти бузурги сиёсӣ ва байналмилалӣ хоҳад дошт. воқеан ҳам конференсие ки дар рӯзҳои наздик дар охири моҳи майи соли 2026 дар шаҳри душанбе баргузор мегардад, барои ҷомеаи ҷаҳонӣ, махсусан барои ҷумҳурии тоҷикистон бисёр як аҳамияти хос дорад. зеро пешвои муаззами миллат тавонистанд тавассути иқдомҳо, тавассути ин чорабиниҳо шаҳри душанберо ба пойтахти омӯзиши масъалаҳои обу иқлим табдил диҳанд. конференсияи имсола дар замоне дар шаҳри душанбе баргузор мешавад, ки мо дар марҳилаи анҷомёбии 10 солаи байналмилалии об барои рушди устувор, яъне 2018-2028 қарор дорем. яъне пас аз 2 сол ин 10 сола ба анҷом мерасад. ва дар ин конференсия давлатҳо, созмонҳои байналмилалӣ натиҷаи фаъолияти 8 солаи худро пешниҳод менамоянд.
یعنی در این کنفرانس نه تنها گزارش های گویم که روی کاغذی، حتی فکت و دلیل ها، کارهای مشخصی که در دوام 8 سال در دایره عملی نمودن این 10 ساله با وجود آمد ارائه کرده می شود و ما انتظار می‌ریم که در این کنفرانس قطعنامه مخصوصی سازمان ملل متحد، قطعنامه با نام دوشنبه 2026 در سمت آب و اقلیم به امضا می‌رسد و این قطعنامه و این اقدام ها باعث آن می‌گردد که جامعه جهانی قدم های استوار، قدم های مشخصی نه تنها نظریوی حتی عملی خود را نتیجه گیری کرده برای من بعد در عمل، در عملیه اثبات نمودن استراتژی و برنامه های بین المللی سازمان ملل متحد را ارزیابی کنند. عادتاً برگزاری چنین کنفرانس‌های سطح بلند تنها با محاکمه‌های مسائل‌ها محدود نمی‌شوند. آنها بیشتر به حیث پلتفرم‌های قبول قرارهای مهم، توسعه همکاری‌ها و جلب سرمایه برای تطبیق لایحه‌های مشترک خدمت می‌کنند. امروز وقت جهان با مشکلات تغییر آب اقلیم و کمشوی ذخیره‌های آبی روبروست، جامعه بین‌المللی از چنین همایش‌ها اقدام‌های مشخص، سازش‌های نو و مکانیزم‌های مؤثر همکاری را انتظار است. برای تاجیکستان نیز این کنفرانس می‌تواند از چند جهت مهم باشد. باید تاکید کرد که مسائل‌های وابسته به آب و حفظ پیره‌ها تنها به یک دولت یا منطقه محدود نمی‌شوند. ذخیره‌های آبی خصوصیت فرامرزی دارند و تغییر آب اقلیم نیز به همه کشورها تأثیر می‌رساند. از این رو به همکاری مؤثر منطقوی و بین‌المللی رسیدن به نتیجه‌های نظررس در این سمت مشکل به نظر می‌رسد. کارشناسان بر این نظرند که امروز تحکیم دیپلماتیای آب، مبادله تکنولوژی‌های معاصر، تطبیق لایحه‌های مشترک و تقویت هماهنگی میان کشورها از جمله راه‌های مؤثر حل مسئله میباشند. واقعا وقتی که امروز ما اثرهای علمی و تحلیل‌های مرکزهای علمی را در سمت طبیعت، مخصوصا در سمت دیگرگونی‌هایی که در طبیعت سیاره زمین، مخصوصا در منطقه‌های کوهی با وجود میاد تحلیل کردن، می‌بینیم که روز از روز زیر تاثیر عامل‌های آنتروپوگنی، یعنی زیر تاثیر زیاد شدن شماره اهالی، زیر تاثیر رشد یافتن ساحه‌های گوناگون از جمله ساحه‌های صنعت، مخصوصا صنعت شیمی و متالورژی، طلبات جامعه جهانی با ثروت‌های طبیعی، مخصوصا با ذخیره‌های آبی زیاد شده است. یعنی زیاد شدن طلبات باعث افزایش یا که باعث زیاد شدن عاقبت‌های ناگوار، باعث زیاد شدن مشکلات مربوط به آب اقلیم، مخصوصا مشکلات تامین نمودن اهالی با آب نوشاکی به وجود می آید که این را ما می توانیم تنها توسط تهیه نمودن لایحه‌های مشترک سرمایه‌گذاری در سمت استفاده عاقلانه ثروت‌های آلترناتیوی طبیعی، یعنی در سمت جاری نمودن انرژتیکای سبز، در سمت جاری نمودن تکنولوژی اطلاعاتی موثر، بلند برداشتن فرهنگ اکولوژی، یعنی از تجربه کشورهای منطقه استفاده نمودن ما می‌بینیم و من گمان میکنم که در آینده نزدیک ما میتوانیم هدفهایی که پیشوای معظم ملت و جامعه جهانی پیشنهاد کردند، هدفهایی که از جانب سازمان ملل متحد، از جانب سیاستمداران سطح بین المللی اعتراف شده است تطبیق کنیم. زیرا ما میتوانیم توسط براه ماندن همکاری‌های مشترک با عالمان، کارشناسان، مرکزهای علمی آموزشی، سیاستمداران و سرمایه‌گذاران و شرکت‌های بزرگ صنعتی جهانی راه‌های حل آنها را پیدا کنیم. زیرا امروز تنها توسط تهیه نمودن لایحه‌های مشترک، توسط برگزار نمودن کارهای عملی صحرایی در سمت آموزش حالت امروزه بیولوژی گوناگونی، در سمت آموزش حالت گوناگونی بیولوژی، در سمت بهادهی عاقبت‌های از بین رفتن ثروت‌های طبیعی توسط همکاری‌های مشترک، توسط تأسیس دادن مرکزهای مشترک علمی تحقیقاتی، جامعه جهانی را از ورطه با وجود آمدن عاقبت‌های اکولوژی مخصوصا از نارسایی آب نوشاکی که خیلی مسئله مهم است رهانید.
воқеан ҳам имрӯз масъалаи об ва ҳифзи пиряхҳо дигар танҳо мавзӯи экологӣ нест, балки ба яке аз масъалаҳои муҳими амнияти ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. тоҷикистон бо пешниҳоди ташаббусҳои созанда ва муттаҳидкунандаи худ собит намудааст, ки метавонад дар ҳаллу фасли масъалаҳои глобалӣ нақши муассир ва таъсиргузор дошта бошад. бовар меравад, ки конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 низ ба таҳкими ҳамкориҳо, ҷалби таваҷҷӯҳи бештари ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳифзи захираҳои обӣ ва муайянсозии иқдомҳои нави амалӣ мусоидат хоҳад кард. бинандаи азиз, шумо барномаи равандро доир ба рӯзномаи байналмилалии оби душанбе тамошо доштед. То барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед.